و همه подписчикҳо касое ки моро тамошо доранд, дар имрӯза видео мо ба шумо чита роҳҳои пулкоркуниро аз платформаи InTradeBar нишон медиҳем. Програмро метавонед аз Google, аз сайти InTradeBar скачат кунед. Дар Play Market, App Store чиҳо мавҷуд нест программа. дар программа метавонед максималне аз дараҷаи фаҳмиши худ пулкор кунед, яъне ки ягон хел маош дар ин ҷо намегиред. Метавонед чӣ қадаре хоҳед аз ин ҷо пулкор мекунед. чӣ тавр пулкор карданро дар видеоҳои оянда нишон медиҳем. барои хубтар фаҳмидани программа ба мо муроҷиат кунед. Telegram, Instagram канали мо дар описани видео, дар ҳамон ҷо видеоҳо чӣ тавр пулкоркуниро мефаҳмонем. ба ҳамон ҷо омада ба мо подписатсия кунед, видеоҳоро интизор бошед. касе агар хоҳиш дошта бошад, яъне ки бо мо кор кунад, ба телеграми мо дароед. Мо дар ҳамон ҷо, яъне ки команда ташкил карда дар якҷоягӣ ҳама каса кор фаъолият мекунем. ва аз Telegram, Instagram канали мо метавонед курсҳои омӯзишӣ гиред. ва баъде ки шумо ҳамаашро омӯхтед, метавонед аудиторияи худро оғоз кунед дар ин ҷо. дар ин ҷо шумо ҳар вақте мехоҳед кор кунед, яъне ки вақту соат талаб намекунад ин кор. маълумотҳои боқимондаро метавонед аз Telegram, Instagram мо фаҳмед ҳамаашро. то видеоҳои оянда, хайр.